салом алейкум бародаро. мо дар ҳиндустон қарор дорем. додарам бемории острый лимфобластический лейкоз белокров. химия гирифтесем 4 курс химияра 3 моҳ мешавад тақрибан мо ҳаминҷа даем. бародаро 25 рӯз 1 моҳ бояди хоб кунам ҳамин химияда дастгирӣ кунем. бародаро баъди химия пересадка костного мозга дора $25,000 мегӯянд ҳамин пересадкаша. бародаро хоҳиш мекунем я дастгирӣ кунем, иншоалло дар вақтон дуогӯем. Салом алейкум бародаро. Давмон дуогӯ бошем я дастгирӣ кунем. карта дорем Сбербанк +7 164 321 98 33 Асани Шемербоя. карта Душанбешти 987 37 08 Надибуло Барам ото Эсмербоя. Давмон дуогӯ бошем бародаро я дастгирӣ кунем. соғ саломат ба наст падар модар дароб гардед. хуб дӯстони азиз, ассалому алейкум. бубинед ки ҳамин навори дидеш, навори бародари худмон ман чанд як ҳафта ё моҳ пеш парт гуфта будамаш. дар шаҳри ҳиндустоне ба худо намешиносам шу киян чиян, фақат медунам мусалмонан тоҷикан моро муроҷиат кардан. ҳамин рӯи экран бурмадан ин шӯхӣ надорад. хела зарур мондиян ҳамин акаунт додар ки ай ҳамун шаҳри дур аз ҳиндустон муроҷиат кардем барои ки $20,000, яъне ки хела ҳаёти худшона расход менан, захираи худшона расход менан кёр мешаванд. баъд ба як мо шумо мардими мусалмон, мардими дилсӯзи тоҷик муроҷиат мекунанд. қатишон суҳбат кунӣ, бибинӣ, бисанҷӣ, битунӣ ба хотири худо ёрдамш кунӣ. бачаҳое ки дар шаҳри ҳиндустоне илтимос бетараф набестед, ҳамин акаунт додар ёрдам кунед. худо хайртона қабул кунад. илтимос занг бизанед, аз авҳол хайр сум надошта бошед, як лайк, як комментарияи хуб ё занг бизанед, аз авҳол шо ҳамчун як мусалмон бипурсед, мо хеле хирса мешавем. ассалому алейкум, раҳмат баред дастгиртон.